Рӯзи чорум аст, ки дар пойтахти кишварамон, шаҳри Душанбе, чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ идома дорад. Имрӯз иштирокчиён дар се навъи пойга ба масофаи 61 километр, 111 километр ва 130 километр рақобатро идома медиҳанд. То ин лаҳза варзишгарон ҳунарнамоии худро дар масофаи 61 километр ба поён расониданд. Барои маълумоти бештар ҳоло мо имкон дорем бо ҳамкорамон Мирхон Амонзода, ки дар макони оғозу анҷоми пойгаи велосипедронӣ қарор дорад, мустақиман дар тамос шавем. Салом, Мирхон. Парвина, ва воқеан мо ҳоло дар майдони Дӯстӣ назди асосгузори давлати тоҷикон, Шоҳ Исмоили Сомонӣ, қарор дорем ва ин ҷо чанд лаҳза пеш сабқати аввалини рӯзи чаҳорум, ки миёни духтарони зери 19 сола ба масофаи 61 километр ҷараён дошт, ба анҷом расид ва он ҷо духтарон бисёр ҳам ҷаҳд карданд, талош карданд ва ин сабқат, чӣ тавре ки мухлисон ҳам тавассути шабакаи варзиш тамошо кард, воқеан ҳам ҷолибу диданӣ буд ва марказҳои зеботарин ва кӯчаҳои зебои шаҳри Душанбе ба таври пахши мустақим манзури дӯстдорони риштаи дучархаронии ҷаҳон гардонида шуд. Ва ҳоло мо имкон дорем бо комиссари чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ, оғои Носирӣ, суҳбате анҷом бидиҳем ва натиҷаи ин вохӯриро ё ин рақобатро ин комиссар барои мо боз бештар шарҳ хоҳад дод. Салом алейкум ва рӯзи шумо ба хайри шодӣ бошад. Чӣ гуна сабқати рӯзи чорум ва ибтидои аввал байни духтаронро шарҳ медиҳед? بله، سلام بر شما و بینندگان عزیز. اولین مسابقه استقامت در روز چهارم این رقابت ها به مسافت 61، همونطور که شما گفتید، برگزار شد. رقابت زیبایی بود و در این بین ورزشکاران ازبک و قزاق درخشش بیشتری داشتند که با قهرمانی سوفیا کریمووا از ازبکستان، مسابقات با زمان 1 ساعت و 36 دقیقه و 45 ثانیه به پایان رسید و بعد از ایشون هم ورزشکار قزاق، آلینا اسپرینا، مقام دوم رو به دست آورد و نفر سوم هم باز از قزاقستان، داریا کازاکبای. مسابقات زیبا بود، مسیر خوب و از همه زیباتر تماشاچیان تاجیکی که در طول مسیر ما دیدیم و ورزشکاران رو تشویق می‌کردند. Умуман дар бораи масир гуфтед ва барои хонумон ё бонувони зери 19 сола ин мушкил набуд? Чӣ гуна шарҳ медиҳед? خب، انتخاب مسیر و مسافت اون با توجه به رده سنی و توانایی ورزشکارا در نظر گرفته شده که اینها از مدت‌ها قبل بررسی شده و برای این گروه 61 کیلومتر انتخاب شده بود. گروه های بزرگتر، بزرگسالان و کمتر از 23 سال، خب مسافت بیشتری رو خواهد داشت. Умуман дар бораи рақобати баъдӣ, ки бояд масофа ҳам тӯлонитар мешавад, аз нигоҳи шумо чӣ гуна масофа аст ва киҳо дар он ҷо иштирок карда метавонанд? مسابقه بعدی مسابقه است برای آقایان کمتر از 19 سال، یعنی 17 و 18 سال که پسران جوان نامیده میشن. برای اونها مسافت 111 کیلومتر در نظر گرفته شده و در اون گروه هم تعداد زیادی شرکت کننده داریم. 18 ورزشکار آغاز میکنن مسابقه رو و امیدواریم که باز هم با همین زیبایی و امنیت کامل مسابقه انجام بگیره. Дар бораи оне ки шумо дар Тоҷикистоне ва ҳамкасбону ҳамкорои шумо назарашон дар бораи сатҳу сифати баргузории ҳамин мусобиқа дар маҷмӯъ, умуман Тоҷикистон барои ташкили ҳамин гуна як чорабинӣ чӣ гуна омодагӣ гирифтааст ва чӣ шароитро барои шумо муҳайё сохтаанд? خب، با توجه به اینکه این برای اولین بار هست که تاجیکستان میزبان یک رویداد بین المللی دوچرخه سواری هست، من فکر میکنم تدارکات خوبی پیش بینی شده، هماهنگی ها بسیار عالی و تا به حال خوشبختانه مشکلی نداشتیم و همه همکاران من هم از این هماهنگی راضی هستند. Ташаккури зиёд, саломат бошед. پیروز باشید. Ташаккури зиёд, Мирхон. Ҳоло суҳбате доштем бо комиссари чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ. Бо ҳамин ҷо мо гузориши худро аз майдони Дӯстӣ ба анҷом мерасонем. Ташаккури зиёд. Бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки мо бо ҳамкорамон аз майдони Дӯстии шаҳри Душанбе мустақиман дар тамос будем.